ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Хуш омадем ба канали мо. бародаро, ин навор аз мошинбозори душанбе омода шудагӣ аст ва мо имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо мекунем, дастгириро фаромӯш намекунем. нафарое ки меҳмони ҳастанд дар канали мо обуна шавен, яктаи лайка бигзорен ва то охира тамошо мекунем. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Mercedes E-Class bardaро хубнакта ҳолати хубиш тамошо кунем. 2008 сол 4 та балонаш навай. Ҳамаи навтош кор мекунад. Оз ма ҳамаи ҷоша камера мекунем, бо худтон бинед. Объеми севни қати AMG чорта балон нав. Салонша мегирам. Чхоло ҳамаш наван бо худтонам дар камера мебинед. Да 2008 дар электропакет на камал гузе. О, канцлериш кор мекунам, мультирол автомат. 140,000 пробег дора. Ака ӯзим нам соҳиб шафайрот кунам. Ака нарша 145,000 мега бо муомилаам дора. номери акара мемонам, занг бизанед. номераш 918 32 13 47. бобина бо худтонам бинед. Land Cruiser бардаро хубнакта 2012 солае. ҳолати хуби хубшай 4 та балон нав, ҳамаи наворотош ҳаст. ҳуҷҷат таъмировка ҳамаш яксола ҳай. сасани хуби хубшай. оз як самоша мегирам, тамошо кунед. чхоло ҳама нав. ҷои нишаст дар қафо. дар электропакет мультирол автомат трансамираш кор мекунад. старт стопай обогрев сидений, климат контрол. лукам дора. 4 та балон нав. сасани хуби хубша. чанд гуфти равадака нарша? 320,000 сомон бо муомилаам дора. номери акара мемонам, занг бизанед. ҳам номро тамегӯй акаям буда. 16448. Land Cruiser ҳолати хуби хубша. худтонам дар камера мебинед. свет сиёҳ. оз ягай қафоам мегирам, тамошо кунед. Toyota Camry бардаро Camry 2 хубнакта ҳолати хуби хубош 2010 сола, объеми 2.5 қати, 4 та балонаш навай. Оз як салонша мегирам, тамошо кунед. Чхоло ҳамаш нав.
даро электропакет мультирул автомат кондиционерш кор мекунад дукон дора ҳама наврутуш ҳаст багари сидени Chanel abi, Chanel. Aka Chanel, dolu da diyor, Chanel aka. Aka Chanel abi, Chanel. ҳуҷҷат дора ака ҳуҷҷатуш ҳаста яксола ҳуҷҷат ҳам дора ҳолати хуби хуб шад чандуш тир бадира ака 130,000 бо муомила дуроха номрораам ҳастаам пеш номро роз маъмун занг занед касояк маъқул мешава номро 905 85 22 11 Toyota Camry да бисёри бародаро хоҳиш мекунанд состояние хуб шад Opel Vectra бародаро Opel дути хуб некта ҳолати хубаш тамошо кунед ҳолати хуби хуб шай чорта балониш нав 2000 сол буда ка 96 сол ай состояние хубаш объёмник агя объём 1.8 загя чорта балониш нав ҳози як салонша мегирем тамошо кунед коробкаш механик чехолуш наван ҷа танофкаш ҳам ҳаста газ бензин ака газ бензин чандаш тира бадака 38000 бо муомила дуруха номро тамегу ака 909 92 22 31 кома номро акара мемонам занг бизанем состояниш бубай Agar peshona giramiz, tamoshosh qiling. Mercedes C-ка бародаро хуб некта ҳолати хуби хубаш 99 сола объем 1.8 хати автомат 4 та балонуш навай роз я салон шам мегирам тамошо кунед салонуш тоза чхоло ҳама нав автомат кондиционерш кор мекунад 276,000 пробег дора состояние хуби хуб шад чорта балонуш навай газ бензин ака газ бензин
нархша 68000 мега бо мобилам дора номер акара мемонам занг занед ҳатто номер хуба мекина ама нав як ай тарафа мегирам зани камерам дора нарша 68000 мега ка 68000 бо мобилам дора номер акара мемонам занг зани ҳатто номер хуба мекина номер тамегӯ ака 902 01 11 77 хома номер акара мемонам ба уҷа таъинровка дора ҳамаш яксолам ҳамаш яксола